Ту намефаҳми. И ҳела ҳамсояи мардам чӣ мега охи? Шид, гӯш ки мара. Ҳами бача кор кард, 50 000 сомон пули қалин ҷамъ кард, оварда дасти атай дихта дод. Атай дихта 70 000 сомона чӣ мехара? Спальни мехара, шифоньер мехара, тавақ, коса, бытовой техника мехара, қариб 70 000. Бо як камази дигара зора мекуна, ки ҳами чизоро биги хонаи шабар, правильно? Не ки ша вақте ки пеши атай дихта 50 000 қалин овард, атай дихта бояд чӣ кор куна? Додарҷон, 40 000 сомон ша биги, бира ҳами чизоро худат бихар, 10 000 ҳами дихтари мара бите, материал бихара, чала бихара, гӯшворша бихара, тамом. Ба я тир ду фохтик, ҳам ша довольный, ҳам боро птика бурдану ҷамондан. И ҳаққи духтаи мардам чӣ мега охи? Шид, я савол. Ҳаққи гап, и гапи мардам гап ҳай, гӯш ки мара, и гуфтан мегирам. Я савол: 50 000 сомон рафти дар Москва кор кардӣ, омадӣ пеши ма, гуфтӣ, ки акай Ғолиб, духтарта мара бите. Ма бировардам, 40 000 тира метам, мегӯм, ки бира спальни ва чизи чораро бихара, ҳамун хона установка ки, 10 000 ҳам духтари мара бите, материал бихара, тиловориша бихара. Ту довольный намешай? Ям вариант. Охай, ма тира мегӯмад, ки ту беҳақлӣ. Ту е бача, ҳам ша довольный мешава, ҳам ҳама соҳиби зан мешава, ҳам мардак туйдор кам расход мекунад. Ҳозир ҳамин любой одаме, ки духтар шу метаку, 80 000 қариб чиз мехара, мебара.